салом духтарам, акаса хуш омадем ба канали мо. Умедворим ки сеҳату саломат ҳастен. Духтарома хостам камтар дар бораи хориҷа рафтанмон маълумот диҳем ва дар бораи хонамон камтар маълумот диҳем. Хонамон мо ҳоли фурӯхтагӣ нестем духтаро. Авҷа фақат чизои зарурии худмона гирифтем катимон хориҷа овардемо, либосои тобистонамона, дигар чизо боша ҳамаш истодагиян. Хайма гуфтагӣ будем ки хонаи мо ба ҳама чизу чораш ба ҳамаи чиш мефурӯшем. Ҳамон чизе ки мо хона мегирем ҳамоное гирифтем катимон овардемо, дигар чизо боша ҳамроҳи хона мондагияй. ҳоли хонаи фурӯхтан ё нафурӯхтан мо маълум нест духтаро. хориҷа мерем, ҷода местем камтар, баъд маълум мешавад ки мо хонамона мефурӯшем ё ин ки не. ман пешаи рафтанмон ҳама ҷоя тоза кардесам. ҳозир инҷа ванна бинед духтаро чӣ қадр зард шидагии ҷош, ҳама ҷоша хоб тоза карда, ма полная уборка кардан ма сёмка кардагӣ нестам. ҳам хел кӯтоҳакак навор гирифта шумода нишон додам. на тоза шид ваннаи ман. албатта ки ман монтаж кардагим ҳамаи я сёмка кардагӣ нестам. на ҳама ҷоя тоза кардам, сантехникаю, кафелу, ваннау, чиша, раковинаша ҳамаша тоза кардам. хоб пардашам шуштам, коврикошам шуштам, ҳама ҷоша топ тоза кардам мондам. дида боша духтаро, ман уже либосое ҷамъ кардесам. хоб либосои ҳамаша чемоданода гирифта, ҳамая полкоя холӣ кардесам, шифонероя ҳама ҷона, кухняям уже тоза шидагӣ, фақат ҳамин чемодану чизо мондан ҷобаҷо кардан. не қолиное ай столовая то даҳани дара ма чида додагием духтаро пешаи рафтанмон. шустушӯи қолиноя шушта, барое ки уже ё чиркин шидагӣ будам, бо болоштам хел чемодану чизоя мондем, чӣ кардем чиркинтар шидан. ҳамуда ман иёя шушта, қолинои тозая партофта, баъд уже рафтагим хориҷа. ина духтаро, ман қолиноя ҷамъ кардам. хоб ҳозир мошина жда дорам, мошин бояд омада қолиноя барои шуштан бара. ҳами столовая то дари главный ай пеша ҳамаша шутанда метам духтаро. духтаро, ман ин ҳама чия уже ҷамъ кардам, ҳама чия гирифтам катимон. ҳозир 1 соат мондагӣ барои регистратсия сар шидан. ман охирон бор сёмка кардесам хонамона духтаро. худованд ба ҳамаи орзуи ниятҳои некмон бирасона, моя хор нагардона дар ғарибӣ. раҳмат духтаро барои комментарияҳои хубе ки дар видеои пешина мондагӣ буден. ба ҳар яки шумо миннатдории худа баён мекунам духтаро. раҳмат барои орзуҳои нектон. худоҷон ҳамаи моя ба муроду мақсадмон бирасона илоҳо. духтаро, мо ина самолёт даштиштем барои гусел кардани мо модарои азизи мо омадагӣ буданд. худоҷон ҳамеша модарои азизи моя дар паноҳуш нигаҳ дора, умракошона дароз куна. хоб ҳеварому қайсингилон хоҳараком ва ҷанакҳои азизам омадагӣ буданд. мо хайрухуш кардем гусел кардан моя ина мо самолёт даштиштем. акн мо духтаро ба давлатҳои арабӣ парвоз мекунем. худованд моя дар паноҳуш нигаҳ дораву ба орзуҳои некмон бирасона илоҳо. аз ҷои худ нахезед, ба баромадан даъват мекунем. барои диққатон ташаккур. ина аэропорти Дубай. мо Дубайда фур омадем духтаро. Худо ба шукр.
Fatma raftese. Ahmet dadası lazım etmiyor. Духтаром мо ҳозир квартираи дидани рафтесем. Ҳозир раштамо гостиницада истодесем, лекин мо квартира арендовать мекунем. Барои ҳамо ҳозир барои диданаш рафтесем. Раҳмат духтаро ки то охири видео ҳамроҳи мо буден. Лайк ва комментария навистана фаромӯш насозен. Иншоалло ки видеоҳои нав ба нав тез сиёмка карда мепартом ва чӣ хел мо дар инҷа зиндагӣ мекунем, ҳамаша иншоалло ки ба шумо нишон медиҳем. То видеоҳои оянда, худоҳофиз.